дар доираи рақобатҳои даври 11-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лига Якум ки анҷомбахши марҳилаи якуми мусобиқа ба ҳисоб мерафт, бошгоҳи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат тими Паншери Ҷалолиддини Балхиро ба ҳузур пазируфт. Дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат доир гардида бо ҳисоби 1-1 анҷом ёфт. Дар охири пайти аввали нерӯсанҷи Ҳасан Холов футболбози дастаи Паншер ба задани гол даст ёфт ва ҳисобро кушод. дар дақиқаи 50-уми қисми дуюм меҳмонон дар дохили ҷаримагоҳи хеш бо даст бозӣ карданд ва довар ба дарвозаи онҳо ҷарима 11 метра таъин намуд. аммо нимҳимоятгари ҷавони дастаи Ваҳдат Сӯроб Асоев натавонист пеналтиро ба гол табдил диҳад. зарбаи задаи Сӯроб аз кунҷи чапи дарвоза ба беруни майдон рафт. дар дақиқаи 58-ум пас аз зарбаи бо сар задаи бозингари Ваҳдат ту ба болои дарвоза бархӯрд ва ба дам ва пои дарвозабони дастаи Паншер Шоҳин Ҷалилов зада вориди дарвоза гардид. Шоҳин дар ин бозӣ ба номаш 7 голро сабт кард. ин дидор барои дастаҳои мазкур дар марҳилаи аввали чемпионати кишвар миёни дастаҳои Лига Якум охирин ба ҳисоб мерафт. рафти бозӣ баробар буд, ине ки моментҳои голзанӣ аз мо бисёртар буд. дар дақиқаҳои охирон бачаҳо ду моментҳо истифода бурда натонистанд. гуфта метавонем ки ду холро мо аз даст додем. бозӣ хуб буд, бозӣ дасти мо буд. хай суби моментое ки бисёр буд, моментҳоро назадан бачаҳо. ҳамин ҳисоб бозӣ мусовӣ шид 1-1. яъни бозӣ мо қаноатманд нестем. ҳаракат мекунем ки дар бозиҳои оянда пирӯзиро ба даст биёрем. дастаи ҳулбуки ноҳияи восеъ дар даври 11-уми Лигаи аввал бо яке аз дастаҳои пешсафи ин мусобиқот Эсхатаи шаҳри Хуҷанд андари майдони рақобат шуданд. бозии мазкур дар варзишгоҳи марказии ноҳияи восеъ ба номи Теша Исмоилов ҷараён гирифт ва ҳар ду даста аз дақиқаҳои аввал пайваста дар хатти ҳуҷум қарор доштанд. новобаста ба ҳуҷумҳои пайдарпайи дастаҳо дар қисмати аввали бозӣ ҳар ду даста ба задани гол шарафёб нашуданд. дар дақиқаҳои 50-уми дидори имрӯза ҳамлавари дастаи ҳулбук имконияти хубе ба пеш баровардани дастаро созмон дод, вале дар ин маврид дарвозабони дастаи меҳмонон ҳуҷуми созмондодаи дастаи ҳарифро бартараф кард. зимнан дар дақиқаи 52-юми бозӣ ҳамлавари канории дастаи ҳулбук Анушервони Қобилиҷон баъди аз пой афтонидани ҳариф бо корти сурх муҷозот шуда аз майдон берун бароварда шуд. дастаи Эсхата баъди ин ҳолат бештар дар хатти ҳуҷум қарор гирифт ва дар чанд ҳолат имконияти хуби голзаниро истифода карда натавонистанд. дар идомаи бозӣ саъитараш дар дақиқаҳои изофанамудаи довар дар ҷаримагоҳи соҳибони майдон футболбози дастаи Эсхата аз пой афтонида шуд ки дар ин маврид довари марказӣ ба нуқтаи 11 метра ишора кард. имконияти хуби голзанӣ ва ба даст овардани 3 имтиёзро дастаи Эсхата дар ин маврид истифода карда натавонист, зеро дарвозабони дастаи ҳулбук Шаҳбоз Хайруллозода зарбаи футболбози дастаи меҳмононро баргардонида дастаи худро аз бохт наҷот дод. ҳамин тариқ бозии дастаҳои ҳулбук ва Эсхата мусовӣ ва бидуни гол ба анҷом расид ва ҳар ду даста як имтиёзӣ ба даст оварданд. имрӯза бозӣ бо дастаи ҳулбук хеле пуршиддат гузашт, нағз гузашт. чӣ хеле ки мегӯн ҳолатҳои ҳамихе буд ки хай бурданамо мумкин буд нашуд. яки бозӣ нағз гузашт. ман ягон хе бачаҳо претензӣ надорам. то мекадагиша кард хай нашуд. худохоҳад ин дафъа. дар ҳамин замина тими барқшии шаҳри Ҳисор бо ҳисоби минималӣ 1-0 Равшани Зафарободро мағлуб намуд. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир гардид. дар дақиқаи 5-уми қисми аввали дидор Султоншоҳ Мирзоев бозингари дастаи барқшӣ ягона голи вохӯриро марбути номи худ намуд. ин пирӯзӣ дар мавсими ҷорӣ барои футболбозони шаҳри Ҳисор сеюмин ба ҳисоб меравад. айни замон шогирдони Ҳикматулло Фузайлов дар зинаи 11-уми ҷадвали умумии чемпионат қарор доранд ва барои боқӣ мондан дар Лига Якум талош намуда истоданд. Равшани Зафаробод бошад мақоми 10-умро ба худ ихтисос додааст.